Ассалому алейкум ба ҳама бинандагони канали Абдуллотиҷӣ, ҳама мардами ғариб, ҳама мардами тоҷик ва ҳама мардами Тоҷикистон. Чӣ хеле ки мебинен, аэропорти Домодедово қарор дорем. Мехостем як каме аз саволҳое ки дар видеои пеш пурсидагӣ будем, то ҷое ки медонем, то ҷое ки пурсидем ва то ҷое ки аниқ кардем, шумода маълумот расонем ва аэропорта бигем каме дарозтар кардагиан, яъне стойка регистратсияҳо зиёд шидагиан. Иншаллоҳ шумода нишон метем ки вақте ки омаден раҳгум назанен ва ай масъалаи тафтиши ҳуҷҷатам иншаллоҳ маълумот мерасонем. ҳатман видеоро то охирша тамошо кунен. нафарҳои обуна шидагӣ нестен, обуна шавем, беҳад дастгирӣ хуб мешава. номерҳоро барои билет сахранид кунед, як рӯз не як рӯз иншаллоҳ дар кор меша. рафтем. хоб айни замон мо қарор дорем дар терминале ки бигем нав кушодагиан. нафарҳое ки нав мебиёем бигем айдием ё ки сеюм даромадгоҳ дар омаден, дасти чап мерем, барои ки уқа маълум нест иҷаву. вале ай ҷое ки нафарҳое ки ай Тоҷикистон мебиён, ай ҷое ки бигем нафарҳое ки мебиён встречат мекунем, ҳамон тараф мерена, бо давомаш бигем ҳамин терминал мешава. яъне агар дар онлайн таблорам ки диден регистратсиятон ай рақами ай 200 зиёд сар шида боша, ҳамин тараф мебинем. хай мепурсем, иншаллоҳ меёвем бо ва нафарҳои мегӯянд ки чӣ дар кор мешава дар вақти регистратсия гузаштан, яъне регистратсия ё ки патент мепурсанд. не бародарҳо, дар вақти регистратсия гузаштан фақат паспортона нишон метиҳем, билетон дар баъз задани боша, пешакӣ ручноитона кило кашен, багажтона кило кашен, дар кадом стойка регистратсия ки холӣ боша бигем бисанҷен ки ва дар оҳаное ки дар пеши стойка регистратсия мондаги бисанҷен ки ҷом мешава, ки дар вақти регистратсия гузаштан саргардон нашавед. мегузаре регистратсия, пасадишни талон метиҳанд, айдием этаж. фақат пасадишни талон ақати паспорт нишон метиҳем, мегузарем. таможня гузаштан даха ягон савол пурса ки чӣ кор мекардем, мепурсанд, мегузарем. баъдан бигем рақаме ки дар пасадишни талон навистагиа меёвем, иншаллоҳ дар самолёт мешинем, парвоз ба сӯи ватан. яъне пеш бигем ҷои регистратсия то 140 буд, ҳозир то 237 шидагия ки ай иҷа фақат международни парвоз мекунад. дина бигем душанберам ай ҳамиҷа рейсҳоша сар додагиан ки ай рақами 203, 204, 205 ҳамира мехостем расонем ва саволҳое ки мепурсидем ҷавоб мерасонем. мехонем комментариёро. ассалому алейкум, илтимос ба ҳамин саволи ман ҷавоб диҳем. шавҳари маро видварӣ карданд, сурок дод набаромад. дуюм бор боз суд бурда через спецприём Тоҷикистон равон карданд. ман гражданини РФ метавонам ки ариза нависам то ки кушода кунам ё ки намешавад. ман бо 5 фарзандам дар Москва мондам. алейкум салом апаҷоном. бале метавонен ҳамчун бигем кармители семя ва агар ки нафаҳмен дар ватсапон муроҷиат кунен. номерҳои юристҳои тоҷики худмона роё мекунем ки иншаллоҳ бо ёрдам мекунам. хоб, вақте ки шахс баъди спецприём ба Тоҷикистон роӣ карда шуд, штраф чӣ мешавад наспорида бошад? дар ин ҳолат бигем муддати 2 солда, агар депортатсия кунанд наёен, муддати 2 солда штраф ай номтон тоза мешавад ва мегардем беташвиш. ака видео барои депорт кун, то чанд сола депорт мекунанд? аввалан бигем 3 сола, баъдан 5 сола, дубор 3 бор кишид 10 сола. ва дар масъалаи ҳуҷҷат бигем ай тақдиртон мебинем, чун ҳама вақта бигем баъзе нафарҳоро мепурсанд, баъзе нафарҳоро не. нафарҳое ки бигем документотон безебай метавонед дар ватсап муроҷиат кунед. иншаллоҳ акай фарух медарора ва нафарҳое ки мақсад хитон даромаденен ба ҳар ҳол бигем дасти холӣ набием, барое ки дар ҳолате ки яке агар документ пурсанд ҷошда муомила кунем ки ҳолатҳои шидагие ки мақсад ҳамин аэропорт худаш адел дора мебарам, манъ мекунанд ки самолёт парвоз мекунам мемонем, ё ки баъзеҳо муомилашон туғрӣ намегирад ки штраф мекунанд. дар ҳамин масъалааш эҳтиёт бошед. нархи навои билети ҳавопайморо иншаллоҳ ки дар видеои оянда шумода мерасонем ва нафарҳое ки билета аэропорт худаш харидорӣ карданиян, масалан агар самолёти Somon Airда гирифтанӣ бошен, ай касаи худаш бихарен. ҳамин аэропорт Домодедово ки дар омаде айдием даромадгоҳ дасти ростда касаи 88 касаи Somon Air ва Урал компания боша дар байни аэропорт бигем пеши Мачида
ай худаш харидорӣ кунед, барое ки ай дигар касоҳода арзонтар меғалта. Ютер боша дар аэропорт вонукова қарор дора мақсад официални сайтҳои худаш. Сеюнам дар ҳамиҷа ҳастай. Чӣ хеле ки мебинен, пеш баъди регистратсия гузаштан дута даромадгоҳ ба таможни контрол буд, ира нав кушодагиам бигем. Сеюм ҷоеш ки баъди регистратсия гузаштан медурӯи таможни контрола мегузарем. Яъне нафарҳое ки бигем штраф доранд, муддати зиёд супордагӣ нестанд, ки корушон дар судебни приступ галдагӣ. Нафарҳое ки кредити телефона муддати зиёд намеспоранд, бигем ворам дар суд метиҳанд. Яъне нафарҳое ки проблема мекунанд, яъне ай ҳами таможни контрол мегардонанд. ҳамин қадар маълумот дастгириро ёд набароре, иншаллоҳ ҳаракат мекунем ки навигариҳоро ба шумо бирасонем. Боше ҳама вақт.